ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали РАХШ ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навод 15 та мошин омода кардагем, пешкаши шумо мекунем. Мошинҳои арзон ва қиматай. Навори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. Мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда пешкаши шумо кунем. Агар имконият дошта бошад видеои моро падилиста кунед ба имо ва ба дигар соятҳоятон. Курси имрӯза баротон 1000 рубли баробар аст ба 155 сомонӣ. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. Якум мошини фурушӣ. Мерс C класс усуни азиз соли барош 1996. Судишвориш бензин газай, гази евро 4 дора, объем мотори 1.8 литрай, коробка передачаш механикай. Мошина ҳолатиш беҳтарина, ҳуҷҷатош то моҳи апрел, қарор дада шаҳри Душанбе, нархаш 26500 сомона бо курси имрӯза гирем агар 170,000 рубл мешава. бо арзон алиш мекунем. Дигар маълумотша бо телефон на дӯстон қадомтон дар мошини вақфулай на рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Дигар маълумотша худтон гирен. мо наворро давом медиҳем. мегзарем ба дигар мошини фурушӣ. ВАЗ 2110 бардор соли барош 2002 судишвориш бензини холияй, объем мотори 1.5 литр инжекторай, коробка передачаш механикай. мошин састяниш нағдай қарор дада шаҳри Душанбе, нархаш 15000 сомона бо курси имрӯза гирем агар 96000 рубл мешава. арзон алиш мешава гуфтагай вариантона пешниҳод кунен. рақамош дар рӯи экрани шумои бародаро занг занед, дигар маълумотша худтон гирен. агар дар канали мо обуна нашуда бошед обуна шавен ва якта лайк монем будалаш тамошо кунед навори мо. мегзарем ба сеюм мошини фурушӣ. дайво тико бародаро соли барош 1996 судишвориш бензин газай, объем мотор 0.9 литрай, коробка передачаш автоматай. мошина ҳолатиш беҳтаринай, қарор дада шаҳри Душанбе, нархаш 15000 сомона бо курси имрӯза гирем агар 96000 рубл мешава. хай мумкин бо арзон куна. метавонед худтон кадомтон мошин харен занг занед, дигар маълумотша худтон гирен. мо наворро давом медиҳем. мегзарем ба чорум мошини фурушӣ. дайво Nexia бародаро соли барош 1994 судишвориш бензини холияй, объем мотори 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарина, ҳуҷҷатош 8 моҳи дигар. қарор дорад Nexia дар ноҳияи Йово, нархаш 17500 сомона бо курси имрӯза гирем агар 112000 рубл мешава. арзон алиш мешава гуфтаги ҳамки вариант мондагиай. варианти худтона бародаро занг занед пешниҳод кунед. рақамош дар рӯи экрани шумои занг занед, маълумотша худтон гирем. мо наворро давом медиҳем. якта лайк монед агар намонда бошед, далши наворро тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурушӣ. ВАЗ 2115 бародаро соли барош 2001 судишвориш бензин газай, объем мотори 1.5 литрай, коробка передачаш механикай. састияи мошин беҳтаринай, қарор дада шаҳри Душанбе, нархаш 14000 сомона бо курси имрӯза гирем агар 90000 рубл мешава. мошина кадоми харидори аниқай гуфтагай биёй пеш бина, бо арзон мешава гуфтагай, яъне муомилаи хуб дора. дар рақамош дар экрани шумои бародаро занг занед, худтон маълумоти дигарша гирем. мегзарем ба шашум мошини фурушӣ. Mercedes-Benz C класс бародаро соли барош 1998 судишвориш бензин газай, объем мотор 2 литрай, коробка передачаш автоматай. састияни мошин беҳтаринай, клид контролай, кондитсионер дора, кор мекуна, печкаш ҷононай гуфтагай, 4 баллони нав дора, ходовои коробка 100%. мошин савдо мешавад дар наздаш, нархаш 51000 сомона бо курси имрӯза гирем агар 329000 рубл мешава. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанай бародаро. кадоми харидори аниқай гуфтагай бе мошина бина гуфтагай бо арзон мекунем гуфтагай. дигар маълумотош бо рақамош бародаро дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, дигар маълумотҳои дар коритон худтон гирен. мо наворро давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурушӣ. ВАЗ 2115 ҳаишам бародаро соли барош 2007 судишвориш бензини холия, объем мотори 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарина, тонировка дора, документош навай, 4 баллони нав дора, централ замока, сигнализатсия дора, электропакет, ходовой губкаамаш кардагиай. мошин навай, ягон камбудӣ надора гуфтагай, черепахош варид кардагӣ нестай. номерошам номерои содай гуфтагай, номерош падаркай. нархаш 26000 сомона бо курси имрӯза гирем агар 167000 рубл мешава. бо арзон мешава гуфтагай. мошини қарор дар шаҳри Душанбе бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед.
мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бародаро Хетчбек соли барош 1996 судиш фурӯш бензин газе объем мотори 6 литр коробка передачаш механикай ҳолати мошин беҳтаринай мошинай вагон гирифтагия як даст гаштагия пӯшидагии задагӣ надорад чашмҳои варид нест хадавои мотор кузов ҳама 100% яксола ҳуҷҷат дорад қарор дорад дар шаҳри ваҳдат нархаш 30,000 сомона бо курси имза гирмагар 193,000 рубл мешавад. Кадоми мошинхари аниқай гуфтагия бе мошина бина бо арзон мекунем маълум чӣ дора муомилаи хуб дора гуфтагия рақамош дар рои экрани шумои бардоро занг занед дига маълумотро хутон гирен. Агар обуна нашуда бошед дар канали мо обуна шавед якта лайк гузорен ва дальше тамошо кунед наводиро. Раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra бародаро соли барош 1998 судишфурӯш бензини холе объем мотори 16 экатекай коробка передачаш механикай мошина ҳолаташ беҳтаринай 10 моҳи дига ҳуҷҷат дора қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 34,000 сомона бо курси имза гирмагар 219,000 рубл мешавад. дига маълумоташа бо телефон гуфтагия кадоми мошинхари аниқай муомила дора арзон мешавад гуфтагия рақамош дар рои экрани шумо бардоро кадомтон маъқулай занг занед маслиҳат кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Дайво Ланос бародаро соли барош 1997 судишвориш газ бензинай объем мотори 6 инжекторай коробка передачаш механикай мошина ҳолаташ нағзай баллонои нав дора ҳуҷҷатош тамом шудагия мошина бинай пеш бинем гуфтагия бо савдо мешавад нархаш 14,000 сомона бо курси имза гирмагар 90,000 рубл мешавад. кадоми мошинхарай биёй мошина ай пеш бина ҳайкна гуфтагия бо савдо мешавад рақамош дар рои экрани шумои бародаро занг занед маълумотои даркоротона хутон гирен мо наворона давом медиҳем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ваз 21099 бародаро соли барош 1999 судишвориш бензин газай объем моториш 1.5 литрай коробка передачаш механикай ҳолати мошини созай қарор дорад дар шаҳри Панҷакен нархаш 12,000 сомона бо курси имза гирмагар 77,000 рубл мешавад. кадоми мошинхарай гуфтагия бе мошинай пеш бина гуфтагия бо савдо дора арзон мешавад дига маълумоташа бародаро хутон занг занед гирен ай ҳисобияи мошин мо наворона давом медиҳем. агар канали мо ба шумо маҳбуб бошад обуна шавен ва якта лайк гузорен давоми видеои моро тамошо кунед. раҳмат барои шумо. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. ваз 2107 бародаро соли барош 2003 судишвориш газ бензина объем мотор 0.6 литрай коробка передачаш механикай состоянии мошин беҳтарина ягон дард надора ҳуҷҷатош 7 моҳи дига қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 15,000 сомонай бо курси имза гирмагар 96,000 рубл мешавад. хай бо мумкин арзон куна кадом маълумоте ки ба шумо фаҳмо набошад дар рақамош дар рои экрани шумои бародаро занг занед маълумотои дигаша хутон гирен мо наворона давом медиҳем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Дайво Nexia бародаро соли барош 1995 судишвориш бензин газай объем мотори 6 литрай коробка передачаш механикай мошина дар ҳолати миёнай гуфтагия қарор дорад дар ноҳияи исор бародаро нархаш 16500 сомонай бо курси имза гирмагар 106,000 рубл мешавад. мошина бинай пеш бинем гуфтагия ҳайкнем бо арзон мешавад гуфтагия муомила дора бародаро рақамош дар рои экрани шумо занг занед дига маълумоташа хутон гирен мо давоши видеоно давом медиҳем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. ваз нива бародаро соли барош 2001 судишвориш бензини холияй объем мотори 7 литрай коробка передачаш механикай состоянии мошин беҳтаринай яксола ҳуҷҷат дора қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 45,000 сомонай бо курси имза гирмагар 290,000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтагия биёй мошина ай пеш бина состояниеша бо арзон мекунем гуфтагия кадом маълумоте ки ба шумо фаҳмо набошад бародаро занг занед хутон маълумоти дигаша гирен рақамош дар рои экрани шумоай. марҳамат. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex бародаро соли барош 2000 судишвориш дизелай объем мотор 2 литрай коробка передачаш механикай состоянияш беҳтарина яксола ҳуҷҷат дора қарор дорад дар ноҳияи Конибодом нархаш 19900 сомона бо курси имза гирмагар 128,000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтагия бо арзон мекунем гуфтагия алишам мешавам хе вариант мондагия
кадоми мошини алиши дорам, марҳамат вариантон ахтон пешниҳод кунен. Рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстон, занг занед, маълумоти дигараш ахтон гирен. Ин буд 15 та мошинои фурӯши мо бародаро. Агар кадомитон чӣ хел мошинҳо дар кора дар комментариё нависед, мо обязательно кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда монем. Худо нигаҳбони ҳамаи шумо то видеои оянда.